Дев намеро, дев я чашма айтани ту. Ту бе духтар, ту бе дугонат биё, ма ҷинтра ай поён мерорум. Ин мусафеди хонасӯхта ай бадани и холашка деви ячмара мебуровардай ё ки медуровардай? Акаҷо, ҳамин телефонанги фоиз қати фоизи зарядка телефони шумо як хел бошад, ҳамин 300 сомон аз они шумо. Сета хача. Kulab. Kulab is a beautiful city. Короче, хати ясно. Efendim? Хати ясно. Шумо бигарден я паре Язарım ben sana. Дӯстуме дора. Дагирдим се тара ҷамъ кардам, ёв ёв чомала кун. Tamam, tamam. Ашкум чок пардонум дон. Ва даҳан дарон чӣ гуфтаем, нашуд тинам як хел чир пир гузи ғаддор ҷамъ шудаен. Даҳан дарон хитона кунлич мекунен, даҳон личка бинависен бо ягон та хеле ладнатум айтатон. سرخط خبرها. Э, зинако, намедонем, кай светор сар медод бошам? Салом алейкум. Ҳамин духтари мара ту дӯст бидорӣ кун, ошиқӣ кунӣ, кани як бор кани дар картаи ман 300 сум парто. Ма ба дӯстдорӣ таба ма духтарма метум да ту. Ин навор танҳо барои мардҳоай. Мехоҳед, ки мардонагитон мисли анами коробка, нами оҳани ворента бақувват боша? Инами чиз барои простатит, хунук гирифтагӣ, шамолхӯрдагӣ, ҳамин хел чиё ёрдам мекунад. Агар шумо бихоҳед ҳамин чиза бо гарантӣ оригиналша пайдо кунед, бо мутахассисҳои шифофармо ба тамос бароед. Номерҳо дар шапка профил ё ин ки дар рӯи экран мешаванд. Агар ки пайдо накарден, дар комментария WhatsApp нависед, мо худи ҳозир ба шумо рақамҳои WhatsAppро равон мекунем. Бачам, ку рӯзноматате? Рӯзномадате, рӯзномадате, рӯзномадате. Чӣ? 5 гирифтӣ? И ҳама заняк торт бопаз имрӯз. Бачаи ман, аллоҳ хушитай наканӣ. Бе, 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 я суратат бигирам, бачам. И бачаи ман, аллоҳ худи баъд сини ман рафтаги айда. Бачаи ман, озиз батра ҳамаи группҳода мепартом и ҳама аллоҳ Фейсбук да сторисат мекунам. Бачаҷони ман, ирави 8 гирифтагиай. И чихе ту 8 гирифтӣ, э, бачаи ман, молодец, айда. На, на, на гирифтагиай санак. Чихе, чихе на гирифта? Ту ба ота худат мемонӣ, худата и чие? Та ман тура гуфтанӣ будам, ту намондӣ. Ози 5 бала система нест, ози 10 бала шидага. Барои ҳамин дига 5, дига 5 ҳисоб намехӯрам. Ман медонистам да, ҳами сини очат рафтагӣ паста. Очада нагу, қалам торт паза, бо кайф торт мепаза. Агар ту ҳолиам фикр кунӣ, ки пул беҳтарай илму донишай, ин видеоро тамошо кун. Ин мардак бачаша ба пул калон мекунад, иш ба китоб. Ин меояд дар раҳ, раҳа ба пул мегзара, ин меояд ба илмуш мегзара. Иш меояд, ки киштира ба пул соз карда намешава. Ӯ бачаша меёра, ба китоб, ба илм мегира, киштира соз мекунанд, ҳаракат мекунанд, мераванд. Ва икс хоҳар корабль харид ку. Мана бисёри духтарон навидасан, ки мега ту зангир нестӣ. Ман ба якамиш хиёли майдаам. Ман я зана мегирам, ки хона дошта боша, мошин дошта боша, гов мол дошта боша, замин дошта боша. Баъд ман автари зана мегирам. Уча фикр менум ҳастай ҳамтари духта, фақат нум ҳамтари духта ҳастай, фақат нумаш Мадина набоша, ки Мадинаҳо хиёнаткор мешаванд. Даними ишқм нармина бо. سلام علیکم. من داشتم. ما با نیتی مارس آمدیم شما رو برای اسلیت و نگی رو میبریم. ما راضی نه، ما را ما کار ما کار. اگر شما طلباتوی ما اجا ببشتان، ما شمای پول خوراکوری شرایط نسکی تامین میکنیم. راضی، ما بیکار بیکار، ما میریم. فقط یک شرط ما، کسی که با عقل باشد سوال ما جواب تید گیرو میبرا. تمام تمام. سوال: دو کره دو؟ چهار، چهار، چهار. سه کره سه؟ نه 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 نه. 3842 تقسیم 160 انگیز ضربی 511 در سینوسی 920 در کوادرات 49 چند میشود؟ Просто ҷом нест гӯед, эко чомини дурӯхе инҷо ма ба синусу косинусу нарафтам, ма бо марза. Чо кадай? Ҷанам, ма сати дугонам берун барам. Бе иҷозати ман ай хона берун намебурӯй. Фаҳмидеса мара? Оча, биёи сағира девнати чӣ гуфти сай? Э девона, э хушрӯ. Ту хита очам берун рафта намемона, бо киё гирифти саиш? Касали чӣ дора ҷонта? Здравствуйте. Кадом здрасте, салом алейкум. Салом алейкум. Как вас зовут? Мадина. Чӣ Мадина? Чӣ? Мадина. Чӣ Дина? Дина, чикор кардӣ? Ман ба домта пурсидам, Дина, ман дестай. Мадина! Э, магон гадал кам, чӣ хели Мадина, Мадина, марам Дина, охи чикор Бабай, брат. Бараҷон, яс ҳастам дар кош дастрош нада, Ба илтимос. худо қасам, браҷон, як сум надорум озӣ. Хидмам ҳам қабе пули шидагӣ мами дами время ку. Ям я 20 минут пеш ё ним соат пеш картам да яды смак буд, перевод кардам, рафт. Ақаллан як ним соат пеш занг мезадӣ. Хоб, майли, гап нест. Хоб, хоб. В сигаретном дыму. Ака, бо дар Москва ози чӣ биромадага, тоҷикои доғистонӣ яке мебината дар ягон ҷо, ҳамин маълум ай ки тоҷикай, охи тоҷики хита бо меам хеле: «Ассалому алейкум, братишка, как ты, как настроение, все хорошо, да? Откуда будешь?» А мегӯй: «Из Душанбе, из Таджикистана». «А, я понял, понял, братишка, я там, короче, родился, потом мы приехали со семьей там да, в Махачкалу и в Дагестане, короче, вот до сих пор живем, да». Агар не руш ё аму да ҳаётиш як бор аму Доғистон рафтагӣ неста. «Ну ладно, братишка, короче, на связи, если что, мы здесь, да, таджикский, дагестанский, короче, ребята, мы здесь, короче. Ладно, давай, береги себя». Давай, не мороси, брат, будь мужиком, короче, бон худ сета мезана. Э, айб, шарма намедуни, тоҷик ба ҷои фахр кини тоҷик бударда, хита ким ки меги.